бо гузашти беш аз 20 соат аз маҳдудият дар тамосҳои муштариёнаш ширкати Тcell хабар дод ки мушкил аз ин ширкат вобаста нест, вале аз ки ё чӣ вобаста будани мушкилро ин ширкат шарҳ надодааст. аз шоми рӯзи 20 ноябр интернет аз ин ширкат қатъ шуд ва баъдан муштариён хабар доданд ки имкони занг задан ба ширкатҳои дигари мобилӣ вуҷуд надорад. аз дарс биромадем ба падару модарам занг задан будем ки аз онҳо билайн буд, аммо ширкати Tcell кор накард. мо ба ширкати Tcell занг задем, онҳо ҳам ҷавоб надоданд. баъзе ҳам мегӯянд операторони марказҳои хизматрасонии ин ширкат то субҳ ба пурсишҳои зиёди муштариён посух медоданд ки сабаби бад шудани алоқа дар ин ширкат марбут ба корҳои техникӣ аст. Проблема ҳал мекунем гуфтанд. Дигар телефоно ба вавилоно ба занг мезади, гудок нарафта сразу мемурд телефон худаш. Мегафондам ҳамихел шуд, баъд интернет вообще истифода бурда натонистем. фикр кардам ки ай проблемаи худам ва телефони худам ки маҳпора Киромова хабарнигор ва яке аз муштариёни ин ширкат мегӯяд маҳдуд кардани зангҳо ва интернет боиси ба ҳам задани нақшаҳои муҳими ӯ шудааст. вобаста ба корам чанд масъалаи оҷиливу зарурӣ бояд ҳал мекардам. бояд аз хориҷа ба ман видео мефиристоданд, видеомаводҳо мефиристоданд. ғайр аз ин дар нақша як видеоконфронс ҳам доштам. аммо интернет нашуду ба қавле ҳамаи ин кори ман мурд. ширкати мобилии Tcell аз муштариҳо барои пеш омадани маҳдудият маъзарат пурсидааст. муштариҳои норозӣ мегӯянд мушкили дастрасӣ дар интернет ва тамос онҳоро дилсард кардааст. афсус ки ҳама дар хонаводаи мо ҳама истифодабарандагони Tcell ҳастанд ва агар мо шояд аз дигар ширкатҳо истифода мебурдем, шояд ҳамин мушкил пеш намеомад. минбаъд шояд ҳамин хел ҳам кунем, шояд қисме аз хонавода ба ширкати дигар гузаранд. ҳамсоҳбатони радиои озодӣ мегӯянд ширкат бояд ба ҳуқуқи муштариёнаш эҳтиром гузорад ва қабл аз маҳдудият бояд онҳоро огаҳ мекард. бар асоси омори расмии хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон ҳудуди 43% муштариёни ширкатҳои мобилӣ аз ширкати Tcell истифода мекунанд.